Салом дӯстони азиз, иншолло хубен. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Навори имрӯзаро тамошо кунед. Умед дорам ки дар шумо маъқул мешавад. зони дилам наворам хеле раҳ сар мешавад. Мо духтаро Ёсаминҷон аз цирк бурдем. Рости гап мадам маъқул нестай, не ки интерес нашид дарафтам. Ёсамина беҳад маъқул шид. Хушрӯйма камтараки навор кардам ки шуморам тамошо кунед. Беҳад барои кӯдакҳо интереснияам хеле чизо. Шуморам агар имконият шуд фарзандотона бигирен, цирк барен. Ма худам намиқа калон шидам, нарафтагӣ будам. Як бор Ёсамина да майдакиш бурда будем, як бори дига намин нав занҳои зебои ма. Имрӯза муроҷиати ма боз барои шумо ҳай. Ма имрӯз шуморо қатъиян ами хоҳаракам шинос мекунам ки дар компанияи Фаберлик кор мекуна. Мехоҳад шуморо ба кор даъват куна. Кор дар хона духтаро тариқи телефон буда маоши хуба ба даст меёрем. Азизони дилам, ай хонада бекор шиданда будроен дар компанияи Фаберлик кор кунед, маблағ ба даст биёрен. Алами хоҳарҷони ман нав 1-2 моҳ мешавад ки кор кардестай. Аллакай командаш хеле пешрафта шудагиай ва аллакай маош ҳам мегира. Ногуфта намона ки старши витсе-директори хоҳараки ма чанд муддате ки ай ма реклама мехарад духтаро, мехоҳад шуморам ба кор даъват куна, кора биомӯзона бепул ва раҳи сум кор карданро ба шумо ёд бита. духтарои хушрӯи ма, то ҳол дер шудагӣ нестай. Касе ки дар компанияи Фаберлик регистратсия шудагӣ нестай, хоҳари беҳтарини ма тайёрае ки кора дар шумо бифаҳмона ва то ба по хистантона ёрдам куна. азизони дилам, касе ки мега Фаберлик дурӯғай, ӯ одам дар компанияи Фаберлик пешрафтагӣ нестай. Барои ҳамин қадар дигароро мега ки дурӯғай. Ин ахтон хулоса бурорен. Агар ки дурӯғ боша, пас чӣ ба қадар занҳои тоҷики мо дар саҳнаҳои калон баромад мекунанд, чанд миллионӣ мегиранд? Агар ки дурӯғ боша, чӣ ба духтаро реклама мехаранд? Хулосатона бурорен. Значит Фаберлик ростай. Ман худмам дар Фаберлик кор мекунам. Касе ки кор кардан мехоҳад, биёя ҳамроҳи мо кор куна. азизони дилам, касе аз канали ма мерава, салом расонем, бениҳоят хурсанд мешам. духтарои хушрӯи ма, рақамҳои болои экранда бинависонед, маълумоти бештар аз худи хоҳарҷон гирен. Ҳамаи шумо дар барори кор фурсата аз даст натен. Ёсамин, тебе не страшно? Буду духтарҷончика, нигоҳ кун. Шера нигоҳ кун. тамошобино хулас киям хеле чӣ рафтем тамошо кардем. Беҳад рӯзмон хуб гузашт. шумода навор кардам. иҷада бо Ёсаминҷона парк овардем, қабозӣ кард, челикода сувор шид.
баъдан хона омадем азизони дилам. Шумоам ки фурсат шид, ҳатман фарзандои худтона барен. ҳамаи шумо дар раҳмат, ки маро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед ва беҳтарин суханҳоро менависонед. Ҳамаи шуморо дӯст медорам азизони дилам. ин авораам тамошо кунед ва лайкҳои худтона бимонед, фикрҳои хуби худтона бинависонед. Касе ки нав каналам медирояд, агар маҳқул шид, ҳатман подписатсия кунед ва колокольчика биҷиқен, ки видеои нав ба нави мара тамошо карда битонед. духтарон мегӯянд минутҳои видеоат камай, барое ки ман ҳар рӯз видео партофтаистам, бароям қадар камай. оле ки чанд рӯз пас партом, баъд минутҳоша бисёр мекунам азизони дилам. Имрон, Имрон. Номат чиае? Номат чиае? Номат чиае? Илун? Оча чиним дора? Додара чиним дора? И чиним дора? иҷа навора ба охир мерасонам. хушрачоима аллои меҳрубон ҳаматона нигаҳбон боша. дар ки ҷое бошен, сиҳат саломат бошен ва хушбахт бошен. ҳаматона дӯст медорам. худо нигаҳбон. То видеоҳои оянда. беҳтарин меман.